салому дуруди моро бипазиред бинандагони гиромӣ ва мухлисони варзиш. Ин навбат ҳам мо дастандаркорони барнома омодаем то ҷолибтарин хабару гузоришҳоро аз шабакаи Баҳористон манзуратон намоем. Дар студия Алиҷон Талбаков. дастаи мунтахаби миллии Тоҷикистон бар асоси қуръакашии мусобиқаи интихобии ҷоми Осиё 2023 ки дар қароргоҳи Конфедератсияи футболи Осиё дар Куала-Лумпури Малайзия доир гардид, дар гурӯҳи F бо тимҳои миллии Қирғизистон, Мянмар ва Сингапур рақобат мекунад. аз рӯи натиҷаи қуръакашии 6 гурӯҳ иборат аз 4 дастаӣ ташкил шуд. бозиҳои марҳилаи гурӯҳии мусобиқаи интихобии ҷоми Осиё 2023 дар шакли мутамарказ дар як давра рӯзҳои 8, 11 ва 14 июни соли равон дар Бишкек барпо мегарданд. ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё 2023 11 даста, 6 ғолиби гурӯҳ ва ҳамчунин 5 дастае ки бо натиҷаҳои хубтар дар ҷойи дуввум қарор мегиранд роҳ меёбанд. дастаи мунтахаби миллии Тоҷикистонро ба мусобиқаи интихобии ҷоми Осиё 2023 ки дар шакли мутамарказ баргузор мешавад, мутахассиси 55-солаи хорватӣ Пётр Сегрд омода мекунад. ӯ ки дар Хорватия ба дунё омадааст, аз хурдӣ дар Олмон ба сар мебарад. ҳамчун футболбоз дар бошгоҳҳои ҳаваскоронаи Олмон бозӣ карда, инчунин фаъолияти мураббигии худро оғоз намудааст. Пётр Сегрд тими миллии Афғонистонро дар мусобиқаи интихобии ҷоми ҷаҳон 2018 раҳбарӣ мекард. соли 2018 ӯ сармураббии тими миллии Малдив буд ва бо он ғолиби ҷоми Федератсияи футболи Осиёи ҷанубӣ 2018 гардид. соли гузашта дастпараварони Федератсияи карате Киёкушинкай мусобиқаи расмии бурунмарзиро дар ҷумҳурии Ӯзбекистон гузарониданд. дар натиҷа ба варзишгарони мо муяссар шуд то сазовори 4 медали тилло, 4 нишони нуқра ва 2 ҷоизаи биринҷӣ гарданд. акнун бо ифтитоҳи мавсими нав масъулияти варзишгарон дучанд мегардад, зеро онҳоро дар пеш мусобиқаҳои бурунмарзӣ аз қабили осиёӣ, Осиёи марказӣ ва ҷаҳонӣ мунтазир аст. идомаи матлаб дар сюжаи омода шуда. мусобиқаи шаҳрӣ оид ба як ҳарбаи шарқӣ карате Киёкушинкай миёни кӯдакону наврасон дар ҳамбастагӣ бо Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе доир гардид. мусобиқа дар мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба як ҳарбаҳои шарқӣ сурат гирифта, он бо мақсади пайдо намудани чеҳраҳои нав, такмил ва ташаккул бахшидан ба дараҷаи варзишгарии онон ва дар ин замина созмон додани узви мунтахаби шаҳри Душанбе ташкил гардид. дар мусобиқаи мазкур дастаҳои мактабҳои варзишӣ аз шаҳри Душанбе, вилояти Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ бо теъдоди беш аз 150 нафар кӯдакону наврасон ширкат варзиданд. чун анъана маросими кушодашавии сабқат бо замзамаи суруди миллӣ ифтитоҳ ёфт. дар оянда мо ният дорем ва аз рӯи нақшаи чорабиниҳои федератсияҳои байналмилалӣ бисёр мусобиқаҳо пешбинӣ шудааст ва мусобиқаҳои байналмилалӣ, мусобиқаи Осиё, мусобиқаи чемпионати ҷаҳон ба нақша гирифта шудааст ки ин аввалин бале ин омодагӣ ва марҳилаҳои аввали омодагиро ба назар мегирад. ҳарчанд Киёкушинкай ба шохаҳо ҷудо гардад ҳам, лек сабқати ҷумҳуриявӣ миёни наврасон аз рӯи муҳорибаи яка гузаронида шуд. ёдовар мешавем ки дастпарварони федератсияи мазкур дар соли қаблӣ мусобиқаи расмии бурунмарзиро дар ҷумҳурии Ӯзбекистон гузарониданд. дар натиҷа ба варзишгарони мо муяссар шуд то сазовори 4 медали тилло, 4 нишони нуқра ва 2 ҷоизаи биринҷӣ гарданд ва ин мусобиқаи кушода нахустин сабқати расмӣ дар мавсими нав маънӣ дод шуд. дар мусобиқа шогирдони мураббии ҷавон Фирӯз Кароматзода аз худ фаъолмандӣ нишон доданд. яке аз онҳо Комрон Назаров мебошад. то ҳол ман дар ягон мусобиқаи байналмилалӣ иштирок накардам ва дар оянда мехоҳам ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. воқеан имрӯзҳо дар ҳаёти ҷамъиятӣ ва сиёсии кишварамон варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ дар сафи пеш меистад, зеро на фақат аҳамияти тандурустӣ дорад, балки дар қатори ҷиддитарин масъалаҳои мубрами рӯз мақом пайдо кардааст. аслан карате Киёкушинкай солҳои 50 аз тарафи Масутасу Оямаи ҷопонӣ кашф шудааст. худи Масутасу Ояма ки устоди бузурги як ҳарбаи шарқӣ аст, аз рӯи ин навъҳо ҷиҳати рӯҳӣ ва тарбияи баданро ба инобат гирифта, ин сабқатро ба
вуҷуд овард. Дар мусобиқа барномаи махсуси Киёкушинкай ки ҳамзамо ката ҳам мегӯянд иҷро карда шуд ва ин навъи як ҳарбаи шарқӣ дар Тоҷикистон дар муддати кӯтоҳ доман паҳн намуд ва тадриҷан таваҷҷӯҳи духтарон ҳам бештар гардида истодааст. ман ба ҳамаи духтарон маслиҳат медиҳам ки ба карате Киёкушинкай машғул шаванд. дар мусобиқаҳои байналмилалии шаҳрӣ, минтақавӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок намудам ва дар соли 2021 ба Самарқанд ба кишвари Ӯзбекистон рафтам ва дар байни 4 давлат сазовори ҷои якум гардидам. дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба карате Киёкушинкай байни наврасон варзишгарони навраси аъзои шӯрои ҷумҳуриявии динамои вазорати корҳои дохилӣ ширкат варзида ба чанд дастоварди назара соҳиб гардиданд. дар ин мусобиқа дастаи мазкурро мураббии шоистаи ҷумҳурӣ Сайдаҳмад Раҳмонзода омода намудааст. худи Сайдаҳмад Раҳмонзода дар сабқати мазкур масъулияти баланд дошту ҳаками доварони ҷавонро назорат мекард. нисбати доварон то ҳол ягон шикоят нашудааст. кӯшиш мекунем ки мо ба ҳар як варзишгаре ки ба ин майдон меояд бар ин мусобиқа ба як умед меояд. мо кӯшиш мекунем ки нисбати варзишгарон ноадолатӣ роҳ дода нашавад. қувваозмоии байни кӯдакону наврасон пуршиддат гузашт. аз ин рӯ ҳар яки онҳо саъй мекарданд то ба маҳорату истеъдоди хеш итминони мураббиро ҷиҳати созмон додани узви мунтахаб комилтар бигардонанд. алон бархе аз иштирокчиён аллакай қувваю нерӯи хешро дар мусобиқаҳои байналмилалӣ бо муваффақият санҷиданд. то ҳол 12 медал дорам. ман имрӯз дар мусобиқаи кушоди шаҳри Душанбе баромад карда дар давраи финалӣ рӯйхат гирифтам. мехоҳам рақиби финалиамро мағлуб карда сазовори ҷои аввал гардам ва дар оянда шарафи Тоҷикистонро баланд бардорам. бо ифтитоҳи мавсими нав акнун масъулияти варзишкорон дучанд мегардад, зеро онҳоро дар пеш мусобиқаҳои бурунмарзӣ аз қабили осиёӣ, осиёи марказӣ ва ҷаҳонӣ мунтазир аст. умед аст ки мавсими нав ҳам ба каратекорони тоҷик комёбиро ба бор хоҳад овард. имрӯзҳо дар шаҳри Аммони Урдун чемпионати Осиё оид ба бокс миёни наврасону ҷавонон идома дорад. муҳорибаҳои финалӣ 13 ва 14 март ба нақша гирифта шудааст. умуман миёни ҷавонон 51 чемпион, миёни бонувону мардҳо ва миёни наврасон низ 51 чемпион миёни духтарон ва писарон муайян карда мешаванд. мусобиқа миёни ҷавонони соли таваллудашон 2004-2005 ва наврасони соли таваллудашон 2006-2007 доир мегардад. аз ҷумҳурии Тоҷикистон 27 варзишгар ба Урдун сафарбар гардиданд. аз ҷумла миёни онҳо 5 нафар бонувон мебошанд. дар шаҳри Душанбе бахшида ба 29-солагии рӯзи таъсисёбии артиши миллӣ мусобиқаи кушод оид ба яккарбаи шарқии ушу доир гардид. дар чорабинии мазкур наздики 100 нафар варзишгари наврас ширкат варзид. сабқати мазкур бо мақсади муайян намудани дастаи яккачини шаҳри Душанбе ҷиҳати иштирок дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ки дар шаҳри Бохтар сурат мегирад роҳандозӣ шуд. мусобиқаи бози шаҳри Душанбе оид ба яккарбаи шарқи ушу дар толори варзиши мактаби муосири байналмилалӣ баргузор шуд. мусобиқа дар ду нави ушу таолу, гимнастикаи хитоӣ ва санда ё худ муҳорибаи хитоӣ сурат гирифт. ёдовар мешавем ки охирин сабқати расмии байналмилалӣ ба дастпарварони Федератсияи ушӯи ҷумҳурӣ ин мусобиқаи Осиёи марказӣ аз намуди санда ва таолу буд ки дар ҷумҳурии Ӯзбекистон доир гашт ва тими Тоҷикистон дар чорабинӣ зери роҳбарии мураббии ҷавон Мавлон Сафаров ширкат намуда ба дастовардҳои назаррас ноил гардиданд. ин гуфтаҳо дар маросими кушодашавии сабқат баён гардид. зиёда аз 100 варзишгар дар ин ҷо иштирок карданд аз намуди ушу санда ва ушу тавлу ва маҳорати хубро нишон доданд ва мехоҳем ки дар оянда дар мусобиқаҳои ҳамин варзишгара мо байни яъне ки навомӯзо буданд бисёртар ба мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ яъне ки роҳат гирифтанд ва дар мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ яъне ки ҳунару маҳорати худро яъне ки санҷанд ва ба натиҷаи хуб ба даст оранд. дар нави ушу тавлу ё худ гимнастикаи хитоӣ бештар духтарон таваҷҷӯҳ доранд. аниқтараш ин намуд намоишӣ буда амалу ҳаракатҳо бо чӯб, шамшер ва дигар лавозимоти варзишӣ иҷро карда мешавад ва дар мусобиқаҳо доварон ба ҳаракати варзишгар баҳо медиҳанд ва дар муқоиса ба дигар яккарбаҳои шарқӣ нозукона амалӣ меёбад.
яке аз дастпарвари фаъоли федератсия Элеонора Файзова мебошад ва мисли Элеонора дигар духтарон низ ба ин намуди ушу таваҷҷӯҳи беандоза доранд. طولی 2 سال می شود که در این نمود اشو مشق و تمرین میکنم. با من استاد عزیزم سفرف مولان این نمود ورزش را آموزاند. من در این مسابقه شهری آید به اشو سنده سزاوار جای اول گشتم. اگر با سعی کوشش های من و استاد عزیزم پرچم من بالا گردد، من از آن روز خیلی شاد می شوم. дигар дастпарвари мураббии ҷавон Шабнам Ҷумаева низ қобилияти хуби варзишӣ дорад. мавсӯд дар мусобиқаи шаҳрӣ қувваашро дар намуди санда ки иҷрои намудҳои варзиш маҳдуд нест хуб санҷид. ба гуфти мураббӣ Мавлун Сафаров, Шабнам ҳам қодир аст то дар сабқати бурунмарзӣ ки майдони нангу номус аст аз худ таъссуроти амиқ боқӣ гузорад. соли гузашта вай дар чандин мусобиқаҳои хурду калон ширкат варзид. албатта сабқати хотирмону фаромӯшнашавандааш дар шаҳри бостонии Хуҷанд доир гаштааст. طول 5 سال شده است در محفل اشو مشق میکنم. نام مربی من مولان سفرف میباشد. من در این مسابقه سزاوار جای اول گشتم. аслан ба ушу варзишгарон аз хурдсолӣ аъзо мешаванд. яъне ба гуфти мутахассисон ин сину сол барои дар сатҳи лозима ва зарурӣ аз худ кардани сабку усулҳои якарбаи шарқӣ хело мувофиқ аст. илова бар ин қабл аз қоидаи ушуро омӯхтан бояд шахс аз акробатикаи варзишӣ низ ба қадри имкон воқиф бошад, чунки иҷрои сабку услубҳои ушу аз акробатика маншаъ мегирад. در این مسابقه جای اول رو گفتم. من باوری نداشتم از خودم که جای اول رو میگیرم. من میخواهم که پرچم تاجیکستان را بلند بردارم. акнун дар оянда тарбиятгирандагони федератсияи ушуро супоридани имтиҳонҳои ҷиддӣ дар ибтидо сабқати ҷумҳуравӣ баъдан берун аз марзи ватан мунтазир аст. дар фарҷом ғолибону ҷоизадорон бо медалу диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд. тақвими бозиҳои мусобиқаи асосии бошгоҳҳои қора лигаи қаҳрамонии конфедератсияи футболи Осиё 2022 ки қаҳрамони Тоҷикистон Истиқлоли Душанбе низ дар он бозӣ мекунад тасдиқ гардид. ёдовар мешавем бар асоси қуръакашии марҳилаи гурӯҳии мусобиқот Истиқлол ба чаҳоргонаи А шомил гардид ки дар он бо бошгоҳҳои Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ ва Ал-Раяни Қатар инчунин ғолиби ҷуфти плей-офф Шарҷа аз Имороти Муттаҳидаи Араб Ал-Завраи Ироқ бозӣ мекунад. дар марҳилаи гурӯҳии лигаи қаҳрамонҳои Африка 2022 қаҳрамони Тоҷикистон 6 бозӣ анҷом медиҳад. Истиқлол дар нахустин бозии худ дар марҳилаи гурӯҳии мусобиқот 8 апрел бо тими Ал-Раян бозӣ мекунад. бояд гуфт ки марҳилаи гурӯҳии мусобиқаи асосии бошгоҳҳои Осиё дар минтақаи ғарб дар шакли мутамарказ аз 7 то 27 апрел баргузор мешавад. дар шаҳри Душанбе кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо толори варзишии Сомон ва Федератсияи ҷудои мамлакат мусобиқаи кушодро миёни наврасону ҷавонон бар роҳ монд. аз натиҷаи сабқати ҷудо ҳамкоронамон иттилоъ медиҳанд. мусобиқаи кушодаи гӯштини ҷудо дар толори муассисаи давлатии Мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзиши оид ба намудҳои гӯштин баргузор гардид. сабқати кушода миёни варзишгарони солҳои таваллудашон 2008-2010 ва 2011-2013 роҳандозӣ шуд. дар мусобиқаи гӯштингирон аз тамоми минтақаҳои мухталифи ҷумҳуриямон нерӯсанҷӣ карданд. шумораи иштирокдорон ба 400 нафар расид. қувваозмоиҳо тӯли 2 рӯз идома кард. дар сабқати мазкур дастпарварони толори варзишии Сомони ноҳияи Варзоб зери роҳбарии мураббии ҷавон Шоҳрух Турсунзода ширкати фаъол намуданд. аз клуби варзишии Сомон дар ин мусобиқа 16 нафар варзишгар овардем, дар 2 сини сол иштирок карданд ва зиёда аз 5 медали тилломо ба даст овардем, 2 медали нуқраи ин мусобиқаро ба 1 медали биринҷӣ. ногуфта намонад ки аз ташкилёбии клуби варзишии Сомон беш аз 2 сол сипарӣ мегардад. ба ин намуди гӯштин дар ноҳияи Варзоб таваҷҷӯҳи кӯдакону наврасон бештар аст. илова бар ин гӯштингирони навраси ноҳия дар мусобиқаҳои хурду калон натиҷаҳои назаррас нишон доданд. аз ҷумла ба Сомон Турсунзода мусобиқаи навбатӣ комёбиро ба бор овард. чуноне маълум шуд, ин нахустин ғалабаи Сомон дар корномаи варзишиаш маҳсуб наёфтааст.
میخواهم که در آینده مثل رسول باقیوف گوشتینگیری زور شوم. یادآور می‌شویم که این نمود گوشتین ژاپنی در شرایط کنونی مرحله به مرحله رشد و نمو تازه گرفته ایستاده است. سال گذشته به گوشتینگیرانی نورس ما سالی با برار بود، زیرا در بازی‌های آسیا اقیانوس ورزشگران نورس و هم جوان تاجیک به گرفتن مقام‌های افتخاری دست یافتند. علاوه بر این پهلوانان بزرگسال ما در مسابقات سلسله گرند اسلام امارات متحده عرب سزاوار مدال‌های نقره و برنجی گردیدند. موسم روان را گوشتینگیران تاجیک نیز با موفقیت آغاز بخشیدند. البته اینجا سخن در بابت پهلوانان کامرانشاه استادپریان و تیمور رحیموف می‌رود که یکی در پرتغالیا، دیگری در اسرائیل مدال‌های برنجی مسابقات گرند پری جودو را به دست آوردند. این نتیجه نظر است به گوشتینگیران نورس دلگرمی بخشید. من همگی 8 مدال دارم، 6 یکم، 1 دوم، 1 تا سوم دارم. من در این مسابقه 4 کس را شکست دادم، جای اول را گرفتم. در مسابقه کشاده سامان تنها نبود، برادرش فیروز نیز قوه‌اش را در میدان پهلوانی سنجید. فیروز هم در وزن خود مهارت خوبی پهلوانی منظور کرد. نگفته نماند که او در مسابقه های نوروزی از روی گوشتین سنتی گوشتینگیری هم بارها موفق شده است. امسال نیز نیتی در مسابقه ایدانه شرکت ورزیدن را دارد. 2 بار است که در مسابقه جمهوری اشتراک میکنم و این حالا هم برای من کم است. میخوام که بسیارتر مشق کرده تجربه را زیاد کنم. در مسابقه کشاده یک دسته از شهر حصار هم اشتراک نمود. دسته را به مسابقه ظهور طالبوف آماده کرده است. یکی از شاگرد فعال مربی جهانگیر نیازوف میباشد. موصوف قوه‌اش را در وزن 29 کیلوگرم سنجید. در گوشتین جودو در شهر حصار مشق و تمرین می‌نمایم. استاد من طالبوف ظهور میباشد. من 52 تا مدال دارم، 40 تا جای اول، 5 تا جای دوم، 7 تا جای سوم. مسابقه کشاده در سطح بلند تشکیل جریان گرفت. همچنین محمد اودینشویف، دلاور جلیلوف و دیگران در وزن‌های خویش غالب آمدند. در فرجام غالبان با مدال و دیپلم‌های کمیته تدارکات قدردانی شدند. машқҳои сафуроӣ, тираандозӣ, ба қисмҳои пурра ва нопурра ҷудо кардани силои оташнишон, гузариши монеаҳо ва расонидани ёрии аввалини тиббӣ аз шартҳои маъмулии чорабинии ҳарбӣ варзишӣ иборат буд, ки дар мактаби президентии шаҳри бусон баргузор шуд. аз баргузории мусобиқаи ҳарбии варзишӣ ҳамкоронамон нақл мекунанд. дар мактаби президентӣ барои хонандагони болаёқат дар шаҳри бӯстон мусобиқаи ҳарбӣ варзишӣ таҳти унвони артиши миллӣ сипарӣ бо эътимоди ватан байни хонандагони синфҳои 10 ва 11 дабистони мазкур баргузор гардид, ки хонандагон тавонистанд барномаҳои ҷолибро манзур намоянд. аз чеҳраи ҳар яки ин хонандагон маълум гардид, ки онҳо ифтихор аз чунин ватани маҳбуб дошта пайваста кӯшиш доранд, то ҳамчун насли донову созанда ба камол расанд. мусобиқаи ҳарбӣ варзишӣ бо мақсади ҷалби ҷавонони синни тодаватӣ ба ватандӯстӣ ва омода намудани онҳо ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар баргузор шуд. иштирокчиён дар мавзӯи таъсисёбии артиши миллӣ, сафороӣ, расонидани ёрии аввалини тиббӣ, ҷаҳидан, тирандозӣ аз яроқи пневматикӣ, ба қисмҳо ҷудо ва ҷобаҷо намудани автоматик калашников ва турниккашӣ маҳорати худро нишон доданд. суҳроб баротов хонандаи синфи 11 муассисаи мазкур буда дар баробари он ки дар дарсҳо фаъол аст, ҳамчунин ба мусобиқаҳои ҳарбӣ варзишӣ низ шавқи беандоза дорад. ӯ иброз намуд, ки баъди хатми мактаб ҳатман дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар сарбаландона адои хизмат мекунад. дар идомаи чорабинӣ зикр гардид, ки қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз қодиранд манфиатҳои давлати соҳибистиқлоламонро сарбаландона ҳимоя намоянд. имрӯз бо ифтихор гуфта метавонем, ки артиши миллӣ амон ба талаботи замон ҷавобгӯ буда, на танҳо дар дохили мамлакат, балки берун аз он низ нуфузу мавқеи хоса касб намудааст. мардуми шарифи Тоҷикистон бояд дарк намоянд, ки артиши қобили ҳифзи марзу буми кишвари худро доранд ва халқ метавонад таҳти ҳимояи он ҳаёти осоишта ба сар барад. дар рӯҳии ватандӯстӣ тарбия намудани кӯдакон ва наврасон аз айёми мактабӣ мувофиқи мақсад буда, онҳо дар оянда метавонанд дар рушди ҳамаи соҳаҳо саҳмгузор бошанд. мо баъди
ختم مکتب میخواهیم که قرض فرزندی خود را در نزد ملت و دولت به انجام رسانیم. ما برابر پسران در مکتبمان از فن دفاع حربی باز مشق‌های تن به تن در بیرون جابجاگذاری یراق‌ها و دیگر مشق‌ها را می‌آموزیم. تحکورسی آمادگی جوانان خوانندگان مکتب‌های تحصیلات میانه در راهی وطندوستی و خدمت حربی محض در مکتب میانه گذاشته می‌شود. هدف آموزگاران مؤسسه مذکور با برگزار نمودن چاره‌بینی‌های ورزشی و وطن پروری نیز تربیت نمودن طالب علمان در راهی خویشتن‌شناسی و وطندوستی است. به اشتراکچیان مسابقه مذکور در آخر سپاسنامه و افتخارنامه سپرده شد. ورزش را قاصد صلح میگویند. برگزاری چنین تدبیرها در حقیقت در مستحکم گردیدن دوستی خوانندگان مساعدت میکند. فوتبال یکی از نمودهای ورزشی دوست داشته میان نورسان و جوانان ناحیه واسه به حساب می رود. الان در دو مکتب ورزشی ناحیه بیش از 20 گروه‌های فوتبال عمل می کند. در مکتب ورزشی جماعت دهاتی ابو عبدالله رودکی ناحیه باشد 6 مربی در 10 گروه با تربیت فوتبالبازان نورس مشغول می باشند. گزارش در این خصوص. در ناحیه واسه ولایت ختنان در دو مکتب ورزشی بیش از 30 گروه‌های فوتبال کودکانه فعالیت دارند که 10 گروه فوتبال کودکانه در مؤسسه دولتی مکتب ورزشی جماعت دهاتی ابو عبدالله رودکی ناحیه واسه به تمرین فرا گرفته شدند. یک گروه کلانی نورسان در میدانچه مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 10 ناحیه به تمرین فرا گرفته شده. قسمت زیادی شاگردان الکی به دسته یکچین ناحیه شامل شده. در مسابقه‌های لیگ کودکان و نورسان فدراسیون فوتبال تاجیکستان شرکت ورزیدند. مربیان مکتب مذکور اطمینان دارند که فعالیت دو دسته فوتبال هم ذوق و رغبت نورسان را افزون نموده. هر کدام آنها مقصد دارند که فوتبال دهات به دسته‌های ناحیه راه یافته همزمان به تیم منتخب مملکت شامل شود. تمرین‌های خود را با شاگردان خود در مؤسسه تحصیلاتی عمومی رقم 10 ناحیه واسه برگزار کرده ایستاده‌ایم. خود من دو گروه دارم از 28 نفر عبارت است. 2007 هم است، 2010 هم است، 2011 هم است. نوک فستیوال فوتبال برای همه شده گذشت که ما در آنجا سازوار جای سوم شدیم. بنابر اطلاع مدیر بخش کار با جوانان و ورزشی ناحیه فرزانه نعمتزاده قسمت زیادی نورسان مکتب‌های ورزشی ناحیه به نمود فوتبال و نمود کشتی ملی شوق دارند. از این رو در مؤسسه‌های دولتی مکتب ورزشی ناحیه بیشتری مربیان در این نوع ورزش فعالیت دارند. در مجموع مربیان مکتب مذکور کوشش به خرج می‌دهند که باز هم این رشته ورزش را رشد دهند، زیرا در عین زمان از جانب لیگ فوتبال کودکان و نورسان در هر یک سن و سال مسابقه‌های سطحی منطقوی و جمهوریوی راه اندازی می‌شود و به هر یکی از این نورسان امکان فراهم می شود که پیوسته در مسابقه های سطح بلند کسبی شرکت ورزند. در آغاز سال جاری باشد محض در سن و سال تا 13 سال در مسابقه عنعنوی فوتبال برای همان نورسان مکتب مذکور شرکت ورزیده میان همسالان خود در بین 10 دسته مقام سوم را اشغال نموده با تحفه های دستاندرکاران قدرشناسی شدند. بینندگان گرامی این بود اون همه خبر و گزارش‌هایی که ما هیئت ایجادی پیشکشتان نمودیم. مطمئنیم که در آینده تربیت جسمانی و ورزش رو سرمشق کار هر روزه خویش می‌دونید. خیر، شاد و پیروز باشید.